4 январи соли 2019 бори аввал ид бахшида ба ихтирои тифлопедагоги франсавӣ Луи Брайл ҷашн гирифта шуд. рӯзи ҷаҳонии алифбои Брайл ки бо қарори Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид моҳи январи соли 2018 таъсис ёфтааст, бо мақсади баланд бардоштани сатҳи огоҳӣ дар бораи аҳамияти хатти Брайл ҳамчун як воситаҳои муошират барои татбиқи пурраи ҳуқуқҳои инсонии нобиноён. Луи Брайл дар ибтидои асри 19 дар Фаронса дар оилаи кафшдӯз ва савор ба дунё омадааст. ҳодиса ба он оварда расонд, ки писарбача дар синни 5-солагӣ нобино шуд. хушбахтона падару модараш барои таҳсили фарзанд кӯшиши зиёд ба харҷ доданд. вай дар мактаби кӯдакони нобино таҳсил карда, дар он ҷо бо истифода аз типи релефи хатти аллакай мавҷуд будаи ҳаюл таҳсил кардааст. дере нагузашта наврас ба системаи рамзгузории ҳарфҳо, ки дар артиш истифода мешаванд, аз ҷониби капитан Чарлз Барбиер ихтироъ шудааст, шрифти шабона номида шуд, таваҷҷӯҳ кард. ин система барои хондан дар торикӣ тавассути ламс истифода мешуд. яъне алифбое ки Брайл ихтироъ кардааст, барои нобиноён хеле ҳам муфид аст.